هنا أصحابي هنا أحبابي هنا حبيبي اللي دق بابي هنا شمسي هنا قمري هنا نيلي وهنا غرامي هنا أبويا وهنا أمي هنا عربي وهنا دمي هنا بلادي وهنا. ассалому алейкум тамошобинони азиз, шомадан ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. имрӯз бо як субҳи дига алҳамдулиллоҳ ба пои солим хестам. анак магазин рафтистам, намози бомдод ма хондум, аку субҳдам десте шамол дарвозаи моро ҳуй када. шамоли сахт, ҳаво -2 градус. резки фуромадак прогноз погодамону шамол бо шамол айдастаи хали ханаки шамола нафас кашидан қиндай ҳами халайда ки зимистони иҷа. ҳозир мерам иншоаллоҳ магазин, шир мегирам, меям шир бринҷ мекунам. чи шамола бинай барои хонаҳои фурӯшӣ гуфта ина иҷа ма буромадам ки дар тарафи дасти рост магазин, тарафи дасти чап 2 хона боло, 2 хонаи фурӯшӣ. рӯзи гузашта дида будам, номерошона гирифтам. ҳоли ман аввал занг задам хадам пурсам кани вай хонаҳо фурӯшӣ ҳастанд действительно ё нестанд. баъд иҷозатия барои шумо рафта навор мекунам, бароки беҳад бисёр мепурсен дар хонаи фурӯшӣ шамолай. ба фикрам акакал задам, намешам агарам бакашам телефонна. баъд насиб иншааллоҳ ки уточнить ки кардам, ҳатман дар каналам видео мекунам. мегум ки ҳо фурӯша қабл баракай халиду оила зиндагӣ мекунам ку ай мобайнд тақсим ду хона ҷудо ҳам халинай ҳардаш интересно боша, балки бисёри баъд мепурсандаш дар ватсап ҳам мепурсанд. тамошобинони азиз, ширбиринҷи мо тайёр шид. ак мо субҳона мекунем иншоаллоҳ. дӯстони азиз, абед да камтар ош кардам. оша хадам ёд дӯсти бад медорам ё ки ёд мекунам. ҳамин мехоҳам қариб ҳар рӯз ош кунам. бисёр навор накардам. иншоаллоҳ вақт шава барои 1-2 сол шаги буд ки ай аввал нишон метиҳем, бай аввал нишон метиҳем тона. оша бигем тез кардам, тайёр шида. бо камтарак барои шуморо навор кардам. барои мо иштиёи таом, касоне ки хурда истиянд, ба шумо низ ҳамчунин. тамошобинони азиз, иҷа ба сари посилкам рафтесам. як киртаи хонапӯшак заказ кардаги будам омад. абед макардам буромадам. ва дар ҳамиҷа ба ҳамаи шумо гуфтанем ки ҳазор раҳмати аллоҳ барои ҳамаи комментарияҳое ки дар ҳаққи ма дуо карден, дар ҳаққи оилаи мо суханҳои беҳтарин навистен. ҳазор раҳмати аллоҳ, ҳазор раҳмат ки шумо бо мо ҳастед. беҳисоб шукронаи аллоҳ ки чунин инсонҳои хуб бо мо ҳастанд. ана посилка ма гирифтам, омадам хона. и посилкара бигем ки ҳар хел меояд, ҳар шаҳр ҳар хел меравад. дар ватсайт ма мепурсен, гоҳ хел шаҳрҳода 3 рӯза мераса, лекин мада 1 ҳафтада мераса. чизе ки заказ кунам 1 ҳафтада мераса. иҷа як кирта заказ карда будем хонапӯшак бо ҳамон духтарак хадаш ай хабарскай, бо як киртаи юбка кофта рӯй кадай. инаи сатр барои Фотима рӯй кадай. сатри детский сафед майдаҳак. ҳозир ман ёра ҳар душа утик мекунам. хуш рӯ када пӯшида шумода нишон метиҳам. шояд шумода маъқул мешавад, шумоам барои худтона заказ мекунем. тамошобино, инаи киртаи паплен чӣ хеле ҳуй кардам ку посилкара. и паплена заказ кардам барои хонапӯшӣ. кушода кишре миёнаш банд дора, хоҳӣ сахт мебанди, нахоҳӣ ҳам хеле кушода меиста. 1300 рубл. брукш беҳад роз буда. аҷоибот брукш дарозу. неким кушоди хушрӯвай свободна хеле бо паплен хай чӣ хеле остинакош манжет дошта. фасонак. иша пулша рӯй кардем.
ана ҳози якта дига юбка кати вайшай юбка кофта меган вайша падарка рӯй кадаги ҳози вайшам пӯшида нишон метим туна пли якташа гирифт вайша гуфт падарка пуҷону дил чӣ хеле ки ман гуфтам падаркара нағз мебинем лекин падарка каданам нағз мебинем приятна када одамда инам хай инаи дуюм вариантш тамошобино туҳфа ира намедонам нархша даже напурсидам бовар не иҷашта стрелкаи найк будай юбка кофта ҳай кофташ дарозай бинед чӣ хеле дарози ҳам кушода юбкашам кушоди хушрӯдони хеле форма якум бора гирифтаистам маҳқулум буд як цвет маҳқул шудаги буд ман як бор заказ кардаги будам размерам набуд ага намегирифтам остино ира манжет дора юбкаш кушоди хушрӯ дароз бинеку юбкаш дароза свет камкам пеши телефон да задеста хай ба хайра юбкаш дарозиш ина шу маҳқулум шид ҳазор раҳмати аллоҳ ба номи духтара гайдум буромадак ба мо духтараки савдогари хабарск беҳа духтари хуб духтари навс бо барои фотимара як сатри сафед кадай нишон додаги будам ку вақти ҳуй кадаанда хай чӣ хела пешакӣ раҳмати калон ҳоли муборакбодӣ мекунем миннатдорум раҳмат беҳад хирсанд бо ҳамин одам чӣ хела як чихидашда бигира бо хел инаи ғамтия ки ман штатифа мебардора мепартоя намега мешкана у штатифа мемурдам кукулка ти моя кукулка кукулка ти моя кукулка бардор хитаку хушрӯ бест привет бугу привет привет бугу привет пока бугу аллоҳ бугу аллоҳ ака аллоҳ аллоҳ хушрӯ бугу аку хеле нағманак хушрӯ меги ку аллоҳ ака папа бугу папа папа привет пока бугу тамом тамом пока тамошобино паспорт маспордум баъд заказома гирифтам заказ кардаги будам блендер бо якдута майдачайда блендер ма гирифтам ҳози як ҷоя абзор мекунем ма як бор ҳуй када дидимаш мада маҳқул шид ҳози ҳуй кадаш модам нишон месем хуш када буда дрини коробкаш дроварда мондум бигем ҳози ҳуй кунам баъд иншоаллоҳ бурда да кухни мемонамша ака тамошобино медонем ки ма ҳама қамада ҳами средствае ки барои стирали машина ка маҳқул шидагиай ҳами у карат заказ кардаги будам гуфтум заказ мекунам аёдум буромадай и карат дута заказ кардам ҳар як закази кардагим айми дута мегирам тез тамом мешавад бисёр да як рӯз дубор се бор стирали машина да либос меандозам як флаконча акша меандозам тамоми хона бигем бӯи духӣ фаро мегира кадоме ай клиентом заказ кардагиай пушаймон шудаги несте кадомеш ки заказ кардагиай пушаймон шудаги несте инаи зубной паста шоткошам хушрӯ будай бине фаберлик наистаги дута зубной пастаи инаи хали лечебни трави гирифтам бе фотима ғам натесбе инаиш сиёҳ ята сафед ята сиёҳ гирифтам ба айрексоноҳое ки тамошобино заказ кардаги будам ку сета
яким ҷои гуфтагим тамом шид. аз ҷои буд бушмада маҳқул шид. хидимдам бигем шавҳарымдам буш маҳқул шид. анаи дигим ҷои гуфтагимам зурай. ишам хушрӯвае лекин бо и хушрӯ бо ӯ сирхе гирифтагӣ айёда хушрӯ шид тамом шид вай. Дако вардиан да дринем коробка духтааш. анако ҳозир яҳуй мекунем. блендер мона. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. чихе бугум качестваш маълумае ки качестваш хушрӯвай бақувватай качестваш ҳамаш хушрӯ када да салафанаҳо ҳама қоидави упаковка кадагӣ. фотимаҷон тақ накардарам. чӣ дорад дар дарунаш ҳозир ҳамаша аз салафанаҳош бурорем. блендер хидаш корча дорад дар дарунаш. корчааш майдаки тезаки хушрӯвак. мерный стаканчик қатъи кришкаш. инае ки коктейл мекунӣ, картошка пюре мекунӣ, қатъи бисёр чизо мекунӣ, креми творга мекунӣ. инаи миксер дора бо инаи ба якш барои миксер шай. иш и бигем ки ҳамо асбобеш ки мақсад главния инаи ихе мечаспонӣ баъд ира дар розетка мемонӣ. ака бисёриҳо медонанд, ака ман абзор кардистам. бисёриҳо медонанд, хай ҳастанд шахсоне ки намедонанд. и бода и мегирӣ мемониша мақсад иҷа скорск дорад. наҳа якам дуюм пасттарак баландтарак амия медиқӣ иҷада гӯшта майда мекунӣ, крошка мекунӣ, чормағз майда мекунӣ. тоҷикӣ бигем тамошобино уғураки рисӣ хидмон дорем ку ба оҳания мезанем ба ҳамон чизакаш. и блендер ба рисиш блендер. хай ина нархаш тамошобино нархи каталогаш хато накунам ай 4000 зиёдай неким айнуми ма 26% скидка хати 3500 мерава шумода. доставка тамошобино ба тамоми шаҳрҳои Россия, тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон ҳастай. хоҳ шумо 10 кило бор заказ мекунед, хоҳ 1 кило бор заказ мекунед. доставкаш Россия 150 рублай, ҷойҳое ки дурай 200 рублай, гоҳ ҷош бо 100 рублай. ҳар хелай зависид ай шаҳротонай. Тоҷикистон ай 5 сомон болои ай 5 сомон, 10 сомон, 13 сомон. ҳама ҷо Қурғонтепарам рӯй кардем, Истаравшанам, Суғдам, Кулобам ҳама ҷо рӯй кардем. барои ҳамин қад бе назорат намонем. мақсад чизое ки маҳқулай шумода шумо метонед падарка барои очатонай, барои янгатонай, барои келинтонай, барои хоҳартонай косметика чизе ки боша айнои ма скидка кати шумо роӣ мекунен. бо аз 2000 закази шумо зиёд шава ҳатман аз номи ма падарка ҳастед. ин ҳамин чизои беҳтарина ма заказ кардагим тамошобино. ҳамаш ай ойлики май. ман на ай шумпл гирифтам, на кӯдакома партофтам рафтам да ягон ҷо кор кардам. ҳамаш тариқи телефон да хона. шуморам ай ма ягон камӣ надоре. шуморам ай ҳудаи кор мебуроед. марҳамат биё қатима кор кунем. ман номерома дар рӯи экран мемонам. бо дар наворҳо чӣ кор мекунам, истифода бурданша чӣ тайёр мекунам, ҳатман навор мекунам. асоби намада ҳамин мерни стаканчик не чихе кришка дора мада ҳами бисёри бад маҳқул шид. ишам удобне ягон сисер дастагирам хе просто ба миксер мезани мегирӣ. ай кума чанд қашид ай доштум шикаста буд ба чанд қа дига ҳамин қиматай гуфта зурум намерасид. хай ина иншоаллоҳ оста оста орзуҳо амалӣ шидестиянд бо розигии Аллоҳ албатта.
аллакай духтарое ки дар группаи ма кор мекунанд аи набор бисёриш заказ кардан якм зарплатаҳошонда ай ҳамиё заказ кардан беҳтарин чизай барои ҳар як занак чизи дархост чизи зарурӣ барои кухнӣ ман ҳамихе мешуморам ҳами кухни хушрӯ удобстваш мақсад ҳамун чизе ки бо худат мехарӣ ҳамун кухнирам дӯст медорӣ ҳамун чизе ки мепазӣ бо чизи гирифтагӣ меҳнати худат бо як меҳру муҳаббат мепазӣ ва он чизе ки ба меҳру муҳаббат пухта мешавад ӯ албатта ба мазза мебиёд тамошобинон занҳои азизи меҳрубон бетараф набошед дар номерои ман дар ватсапи ман бинависен хоҳиш мекунам занг назанем бинависен ман шуморо ҳатман ва ҳатман ҷавоб медиҳам тамошобинони азиз барачаҳое ки гуфта будам дугони кайку раҳмати калон барои муборакбодитон ва якташ ҳамаи гӯспанде ки ай пеш мо дута барача гирифтем якта барачаш айвай буда инаи барачара очаш партофтай бигем мо намедонем кадомшай беҳад бисёран кадом ятай вая мақсад мековӣ ай ҷо чи хел вая меқапӣ барои ҳамиқа ака ирам ранги барфак ма калон мекунам ба бутилка номи ира анака бумонед дар комментария чӣ монем номша як ҷоя номаш мекунем анака ҳар рӯз бигем ай саршавии навор ба ана ҳами ширтии иншолло сар мекунем наворора адаҳамиҷа бошва бо шумо худоҳофизӣ мекунам раҳмат ки то охири навор бо мо будед раҳмат ки суханҳои беҳтарин дар ҳаққи мо менависед ҳазор раҳмати аллоҳ худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад тамошобинони азиз то наворҳои оянда худованд нигаҳбонатон хайр ҳаматонда